салому алейкум дӯстони азиз, подписчикони канали GOL.TJ ва тамошобинони барномаи Ньюс. Бародаро, имрӯз якчанд хабарҳо аз спорт дорем ки пешкаши шумо мекунем. Хабари аввалинро сар мекунем аз Лоиқ Раҷабов. Бародаро, Лоиқ Раҷабов рӯзи 31 декабр дар турнири PFL ки дар Амрико баргузор мегардад бой дорад. Ногуфта намонад ки призаш $1 миллион аст. Бародарои тоҷик, ҳама каса медонем Лоиқ Раҷабовро дастгирӣ мекунем ки бо дили кушод рафта боя бубара ба ватан баргардад. Хабари дигари мо аз Абдусамад Санго. Абдусамад Санго рӯзи 6 декабр ки дар Самара бой дорад дар турнири GFC бояш баргузор мегардад. Бародаро, дар омада ҳама каса дастгирӣ мекунем ва дуо мекунем ки Абдусамад Санго ғолиб барояд. Забит Магомедшарипов якчанд рӯз пеш, хеле ки шумо бародаро медонед, бой дошт, дар бояш ғолиб баромад ва аз бои кардааш Забит $175,000 гирифт. Муҳаммад Наимов рӯзи 20 декабр дар Амрико дар турнири Титан бой дорад. Бародаро, леки то ҳол мутаассифона рақиби Муҳаммад аниқ нестай. То рӯзи 20 декабр аниқш мекунанд ва Муҳаммад Наимовро дастгири аёд мо намебурорем. Ба пеш Муҳаммад брат. ва хабарҳои дигар аз футбол. Раҳим Стерлинга аз сборни Англия барои разбор карданаш аз як бозӣ маҳрум карданд. Маъно гуфта намонад ки Мавринио тренери Бавария мешавад. Бензема Роналдоро дар голзанӣ гузашт. Бозигарони Ювентус аз Криштиану Роналдо барои рафтораш норозигӣ баён карданд ва хоҳиш карданд ки Криштиану Роналдо аз онҳо бахшиш пурсад. Тренери Челси барои дер кардани бозигаронаш дар тренировка $22,000 штраф мекунад. ва $5,000 барои чӣ штраф мекунад? Барое ки агар хати бозингаронашон ягон игрок ягон ҷо наравад, мисол мегирем кино, ягон абед кардани ҳама каса рафтан, агар ягон бозингари дастаи Челси наравад, $5,000 штрафш мекунад. Бародарҳо, ин буд якчанд хабарҳо аз спорт ки мо пешкаши шумо кардем. Кадоме мехоҳад 20 сомон кор кунад, дар ҳамин номерои комментария будагӣ занг зана ва 20 сомон мебарад. Хайр бародарҳо, то барномаҳои дигар.